ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар 92-ум микрорайон. Ин инҷо дӯстони гиромӣ эстакада мебошад. Лесная сказка. Камтар поёнтар мерем, қара боло мешавад. Аз инҷо агар болотар равем 102-ум микрорайон. Навастройка имрӯзаамон дӯстони гиромӣ, ана ҳамин навастройка мебошад. Навора ҳатман то охира тамошо кунед. Дар ин бино рассрочка, яъне ипотека, кредити хона метиҳанд. ҳатман то охира тамошо кунед, ба пурраги ҳамаи маълумотша мефаҳмонед. Бинои 18 ошонага мешавад дӯстони гиромӣ. Аз ду блок иборат буда, яъне ду блок, ду подъезд. Дар як подъезд ҳамагӣ 8 хона мешавад. ина марҳамат этажаш чӣ хел аст? Соҳиби дута лифт мешавад ва якта лестница. Дута лифт дӯстони гиромӣ, якташ грузавой ва якташ пассажирский. Бино сари роҳ мебошад. Аз худи дом то сари роҳа 9 метр аст. ана инҷо дӯстони гиромӣ марҳамат дар вақти рӯзона ва дар вақти шабона бениҳоят навастройкаи зебо аст. дӯстони гиромӣ, нархи 1 метри квадратӣ дар ин бино аз $450 сар мешавад то $550. Аниқтараш аз 3-ум то 10-ум ошоная $550 мебошад. аз 11-ум то 14-ум ошоная $500. аз 15-ум то 18-ум ошоная бошад $450. арзон ҳам мешавад дӯстони гиромӣ ва магазин ҳам ба фурӯш аст, яъне якуму дуюм ошонаш магазин мебошад. дар якум ошона 1 метри квадратӣ $1500 мебошад. дар дуюм ошонаш 1 метри квадратӣ $1200 мебошад. ва ҳамаи ҳамин нархҳо дӯстони гиромӣ арзон ҳам мешавад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. қафои дом мебошад дӯстони гиромӣ. боз хотиррасон мекунем ки ай пеши дом ягон доми дига нест. ай қафош бошад фақат 4 этажо ҳастанд, яъне ки дом ҷош бениҳоят хубай, сари роҳай, боз дар гирди дом парковка ҳаст. сохмончӣ бошад, ширкати сохмонии манзили зебо мебошад. соли 2022 декабр далакай меспоранд. ина ҳа подъезд чӣ хел мешавад, бениҳоят подъезди зебо. ва намуди хонаҳо дӯстони гиромӣ, якхонага 5150 квадрат, 5660 квадрат, 7320 квадрат ва 6640 квадрат. духонага бошад 7250 квадрату 8630 квадрат. сехонага бошад 9960 квадрат ва 109 метри квадратӣ мебошад. ва пентхаусам ҳаст дар охирон ошона 168-20 метри квадратӣ мебошад, плюс 88 метри квадратӣ терраса ҳамчун падарка. яъне ки дар вақти ҳисобкунии нархи ҳамин пентхаус 88 метри квадратӣ ҳисоб намешавад, фақат 168 квадрата ҳисоб мекунанд. баъд терраса падарка аз номи ширкати сохмонӣ мешавад ба соҳиби хонаи нав. рассрочка, яъне кредитам метиҳанд дӯстони гиромӣ. 50% суми хонара пеш пардохт мекунед. боқимондаша дар муддати 13 моҳ бояд супорен. 13 моҳ, какрас 13 моҳ пас домам тайёр мешавад, меспоранд. то дом будшавия бояд ҳамин гуна маблаға супорен. мисол, агар нархи хона $20000 бошад, $10000 ҳозир меспорен, $10000 дигаша дар муддати 13 моҳ ҳар моҳ супоридан мегиред. ва дӯстони азиз, ин кредити бефоиз мебошад, яъне рассрочка, ягон сум переплачивать намекунед. мошин қабул намекунанд. нархи хонаҳо бошад дӯстони азиз, арзон ҳам мешаванд. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед ва агар шумо маблағи хоная ба пуррагӣ супорен, яъне ки 100% агар супорен, ба шумо скидка карда мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои ширкати сохмонӣ дар рӯи экрана, рақамҳои 988 10 004 WhatsApp доранд. хона боз як бори дигар такрор мекунем, ҷойгир аст дар 92-ум микрорайон, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, пушти Лесная сказка. ҷдм манзили зебо мебошад. ҷош бениҳоят ҷои тиллояи пурри садиқ, мактаб, бозорчаҳо, магазинҳо, тамоми маршруткаҳо аз назди хона мегузарад. хулас ҷои хубай. марҳамат тамошобинони гиромӣ, барои подписчикои канали Дом Тиҷей дар комментария бисёр менавистем ки хонаҳои кредит пешниҳод кунед аз шаҳри Душанбе, кредити бефоиз бошад. ина марҳамат, аз даруни шаҳри Душанбе, ҷош ҷои тиллоия дӯстони гиромӣ. ина бобинен фундаментшам бениҳоят фундаменти хуб мебошад. ҳамин 18 этаж боло бо 18 этажи дига поён фундамента. сифати сохмонам дар дараҷаи олӣ мебошад. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.